Ассалому алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Dom TJ. Номи ман Шаҳром. Имрӯз 18 сентябри соли 2021 1000 рубл 155 сомониву 80 дирам, $100 1131 сомониву 80 дирам. Дар имрӯзанавормон 16 та хонаҳои фурӯшӣ мешаванд аз Душанбе, Хуҷанд, Бохтар ва ғайра. Нархҳо аз 80 000 сомонӣ сар мешаванд. Боз бо нархи 130 000 сомонӣ аз шаҳри Душанбе хона ҳастай. Барои ҳамин ҳатман навора то охир тамошо кунед, лайк монед ва дар каналмон подписатсия кунед. Дӯстони азиз, агар шумо ягон хонаи фурӯшӣ доштагӣ бошед, ба рақамҳои барои реклама танҳо дар WhatsApp сурат ва маълумоти пурраи оиди хонатон рой кунед. Агар хона гуфтеса бошед, дар комментария нависед чӣ хали хона шумо дар кора. Бисёри бад гап намезанем, рафте. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Фархор, совхози Уртабуз, участкаи Бустон. 8 сотиқ замин, 3 дар хона, 1 веранд, 1 баня, дарун нужда. хона коробкаи монтаж кардагӣ, шкатур кардагӣ. Нархаш 80 000 сомонӣ, бо арзон ҳам мешавад, яъне савдоам дорад. рақамҳои соҳибаш дар роҳи экрани WhatsApp дорад. хонаи фурӯшӣ дар Федератсияи Россия, Тульская област, район Ясногорск, село Денисов. ду хонага мебошад бо масоҳати 48 метри квадратӣ дар якум ошёнаи бинои советӣ. худи бино аз ду ошёна иборат аст ва нархаш бошад 750 000 рубли русӣ мебошад. сомонӣ ва доллар дар рӯи экран ҳастай, бо маслиҳатам дорад. марҳамат бародарон. 160 километр от МКАД до Ясногорска будай. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, пеши циркда. дар 15 ошона ҷойгир аст. ду хонага бо масоҳати 66 метри квадратӣ мебошад ва нархаш бошад 340 000 сомонӣ. хона коробкаи беремонт, худи дом аз 17 ошона иборат аст ва назди цирк мебошад. хона электрикаш, сантехникаш, стяжка, шкатур тайёрай. айни ҳол лифтоша часпондестан. марҳамат бародаро ва боз хотиррасон мекунем ки видеои ҳамаи хона дар каналмон ҳастай. ссилкаша дар комментария видео мемонам, метонем ба ҳазур дароен пурра видеоша тамошо кунем. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ҳисор, деҳаи хушманзар, поёни кончи Зарявосток. роҳаш асфальт кардагиай, 4 дар хона, 2 подвал дорад, об свет доимӣ, 6 сотиқ замин, документош 100%, ҳоҷатхона, баня дар дарунаш, оби гарму хунук дорад ва нархаш бошад бо маслиҳат. рақамҳои соҳибаш дар роҳи экране. рақамҳои 4938 WhatsApp мебошанд, рақамҳои 9016 имо. ҳавлии фурӯшӣ дар ноҳияи Файзободи Кӯҳнада. хонара бо пеноблок бардоштагианд, 2 этажа мебошад. обши плошад 117 метри квадратӣ, 3 дар хона дар якум ошона дорад. кухни, душевой, туалет дар даруншай, сантехникиш кардагиай то батареяҳои отоплениша электрикӣ ҳам замонавӣ кардагиай. шкатури дарунша кардагианд, стяжка, потолок ҳама тайёр, кроми абой. краска ҳамаш кардагиай, дуюм этаж тайёр кардагӣ нест. 8 сотиқ замин мебошад, об дар дарунаш ҳаст, светам ҳастай. нархи хона 290 000 сомонӣ мебошад. алишам мешавад бо хона дар ваҳдат, сексия бошад, яъне квартира. харидори аниқ боша, занг зана, бо арзон ҳам мешавад. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экрани WhatsApp, имо ҳаст. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, Зарафшонда, пеши посольствои Америкада. доми 20 этажа. хона худаш дар 19 ошона ҷойгир аст. точно фурӯхта мешавад. ду хонага бо масоҳати 53 метри квадратӣ. хона беремонта, яъне коробка, бедару треза, перегородкаам надорад. хоб холия хулас. дома ҷои лифтош тайёр.
ва иҷозати ремонтам ҳаст. Документош 100% якчанд ҳамсояҳои малакаи зиндагӣ доранд. нархаш 165 000 сомонӣ мебошад. арзон ҳам мешавад. одами аниқ занг занад, хона лаби роҳи калонда мебошад. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экранай WhatsApp, имо доранд. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Данғара 10 сотиқ замин, 5 дар хона бо 4 времянкаи дига ҳам дорад. документош 100% об, свет доимӣ, мактаб, духтурхона, масҷид дар наздикиш мебошад ва нархаш 150 000 сомонӣ. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экранай ва рақамҳои 2326 WhatsApp, имо доранд. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд, духонага квартира бо масоҳати 70 метри квадратӣ дар шашум ошёнаи бинои новостройка. хона бе ремонтаи коробка. соҳибаш мегӯяд ки новостройкаи премиум класс мебошад, лифт ва отопления дорад, дар наздикиш садик ва мактаб мебошад. нархаш 230 000 сомонӣ. арзон ҳам мешавад, алишам мешавад. аз Калхозобод Ҳозира Ҷалолиддини Балхӣ хоҳиш карданд марҳамат. 2 дар хона, 7 сотиқ замин, хона коробкае, яъне ремонт надорад, срочна. нархаш 185 000 сомонӣ. арзон ҳам мешавад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, як хонага квартира бо масоҳати 33 метри квадратӣ дар 11-ум ошёнаи бинои новостройка. хона бе ремонта, яъне коробка мебошад. айни ҳол сохтмони бино рафтааст, назди донишгоҳи молияда ҷойгир аст. нархаш 132 000 сомонӣ мебошад. арзон ҳам мешавад ва бародарои ҷада дар як ҷош 11-ум этаж навистагия, дар дигар ҷош 14-ум ошёна навистагия. рости гап аниқ гуфта наметавонам, ё ки 11-ум ё ки 14-ум ошёна. ҳавлии фурӯшӣ дар шаҳри Бухтар, пештара Корхунтепа, 3 дар хона, 3 сотиқ замин ва ҷойгир аст дар Сабзавод. ремонт дорад хонаҳо. нархаш 155 000 сомонӣ. аз новостройкаи шаҳри Бухтар хоҳиш карданд марҳамат. як хонага квартира бо масоҳати 55 метри квадратӣ дар 9-ум ошёнаи бинои новостройка. хона ремонти нав дорад, дар ҳолати хуб қарор дорад. дом лифт дора, дари подъезд чипқатия, яъне ки ягон бегона дуромада наметавонад. нархаш 220 000 сомонӣ мебошад ва арзон ҳам мешавад. аз тарафи 33-32 микрорайон беда, яъне гаи хоҳиш кардан хона то 200 000 сомона. мутаассифона бародар, дар ин нарх дар ҳамун территория гуфтагид ягон хел хона нест, лекин камтар поёнтар дар Балх ҳастай. марҳамат. ду хонага квартира бо масоҳати 63 метри квадратӣ, масоҳаташ хубай, дар 13-ум ошёнаи бинои новостройка. хона коробкае, бе ремонт, айни ҳол сохтмонаш рафтестай ва назди бозори Бағла ҷойгир аст, сари роҳи Калонда. нархаш 185 000 сомонӣ. боз арзон ҳам мешавад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Кӯлоб дар маҳаллаи Борбад буда аз 2 ҳуҷра иборат аст. дар ошёнаи якум ҷойгир аст бо масоҳати 55 метри квадратӣ. инчунин хона бо тамоми шароитҳои зист муҳайё мебошад. дорои замини назди ҳавлигӣ ҳаст, то есть мешавад гуфта ки кам ҳавлиам дорад. нархаш 200 000 сомонӣ. боз арзон ҳам мешавад.
хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Роғун, духонага квартира бо масоҳати 76 метри квадратӣ дар сеюмо шонаи бинои советӣ. хона ремонт дорад, пол ва деволош утеплёнияй, ду балконам утеплёнияй, отоплениям дорад, автономное отопление. Рости каб якум бор фаҳмида Михаил Намудша. бо чизу чорашу битавои техника, яъне мебелу битавои техника фурӯхта мешавад, кабелная тв, вайфай, хулос ҳамаш ҳастай ва арзон ҳам мешавад. нархаш 280 000 сомонӣ. аз 82 микрорайон хона хоҳиш кардан. ҳам қадар мегӯем ки бародаро 82 микрорайон бениҳоят территорияи зур мебошад ва барои ҳамин нархшам баландай. марҳамат, якхонага квартира бо масоҳати 42 метри квадратӣ дар якумо шонаи бинои советӣ. хона ремонт дорад, дар доми 4 этажаи кирпични советскӣ ҷойгир аст. ремонти хуб дорад, балкони калон дорад, отоплениям ҳаст, подвалам ҳаст. ҷойгир аст дар пушти нотариуси ноҳияи Сино, 82 микрорайонда. нархаш 315 000 сомонӣ. ва ин буд охирон хонаи фурӯшӣ дар имрӯза набормон. раҳмати калон дӯстони гиромӣ ки моро то охира тамошо кардем. то боздид барори кор шумода. худо нигаҳбонтон боша.